тоҷирон шикоят доранд, ки савдогарони маҳаллии бузургтарин бозори молу колои қирғизистон дордой ба кори онҳо монеъ мешаванд. Ба гуфтаи онҳо, фармоишгарони асосии молашон тоҷирони тоҷик буданд, ки тавассути тоҷирони миёнарав аз дордой либосҳои таҳиякардаи онҳоро мехариданду ба бозорҳои Москав мебурданд. ду нафар дар ҳамин ҷо маро таҳдид кард. ба ман гуфтанд шумо бо тоҷикон кор мекунед ва мо ҳоло мефаҳмем, ки шумо дар куҷо кор мекунеду коргоҳатонро оташ мезанем. ман аз тарс ба хона нарафтам, ба дигар тараф рафтам, чунки метарсам. ман ба корхона занг зада гуфтам, ки дарро бубанданд. ба гуфтаи онҳо, фармоишгарони асосии молашон тоҷирони тоҷик буданд, ки тавассути тоҷирони миёнарав аз дордой либосҳои таҳиякардаи онҳоро мехариданду ба бозорҳои Москав мебурданд. аммо чанд сол пеш соҳибкорони тоҷик ҳамкориро бевосита бо коргоҳҳои дузандагӣ сар карданд ва акнун онҳо аз дасти аввал ва бидуни миёнаравҳои бозор молу коло фармоиш медиҳанд. ҳусейн наҷмиддинов яке аз ин соҳибкорони тоҷик аст, ки моҳе пеш ба Бишкек омад. ӯ чанд нуқтаи фурӯшро дар Москав бо либосҳои истеҳсоли Қирғизистон таъмин мекунад. дар назди фурӯшгоҳи Мадина вақте мехостам харид кунам, ду шахси номаълум аз пуштам омада маро заданд. гуфтам биё як тараф равем. таҳдид карданд, ки мо туро дигар дар ин ҷо набинем. маъмурияти бозори дордой аз таҳдид шудани тоҷирони тоҷик изҳори бехабарӣ мекунад, аммо мегӯяд ин амали соҳибкорони хориҷӣ дар воқеъ ба соҳаи духти либоси Қирғизистон зарар мерасонад. фармоишгарони тоҷик ки қаблан муштариёни тоҷирони мо буданд ва ҳоло маҳсулоти моро бо нишони мейдин Қирғизистон ва ба таври қочоқ ба берун мебаранд, аслан андоз намесупоранд. ба ин соҳа зарба мезананд ва нарху сифатро поин мебаранд. Они удешевляют нашу продукцию, подрывают систему, уменьшают качество. дар бозори калонтарини яклухтфурӯшии Бишкек мегӯянд гап сари қавму миллат нест, балки мушкил сари вайрон кардани қоидаҳои тиҷорат аст. зеро ба гуфтаи соҳибкорони маҳаллӣ ин навъи содир кардани молу маҳсулот барои саноати дузандагии Қирғизистон хатар эҷод мекунад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.